васаналани не, дубликат не, телефонҳои айфонҳои оригинали беу, яъне истифода бурдагӣ дар магазини Realphone. Салому алайкум дӯстон, акнун шумо метавонед ки телефонҳои айфонҳои оригинали беу ай магазини Realphone харидорӣ кунед. Потоки нав, якум потоки телефонҳои беу дар магазини Realphone омадагиянд. Неҳаҷа боша акай умаҷон полностью упаковка кардестай. Хок чанд кашак дестай брат? Ака хел инҷа кор мекунед. Брат, ина пеш биёен. Телефонҳои фақат 13 Pro, 13 Pro Max, 14 Pro, 14 Pro Max ҳамин поток омадага. Любой телефонша меояд хеле вибр мекунӣ, месанҷӣ, мақул дилид мегирӣ мерай. Батарейкашон ай 81 сар мешава, 82, 84, 86, 83, 80 боҷа 88 тани будай. Любой намуди батарейкаша ёфтанаш мумкин нест, что нархошон ай 41000 рубл сар мешава. Вобаста ай памят батарейка хайбат мегирем бо договор мекунем, мисол чанд сими ки мисол розӣ шуден ҳамон қасмда иншоалло ки мегирен мерен. Ҳамон гуфтани ҳасти брат? Озӣ меган салому алайкум бачаҳо. Баъзеошон мегӯяд ки барои чӣ батареяҳошон инқадр пасти бадай, барои чӣ бигирем гуфта савол доданашон мумкин аст. Дар комментария ё ки чизе бошад, ман зарани ответом метиҳам. Хоб бардорин ё кунед. Ҳастан айфонҳое ки мисол ай нарх ҳам можад арзонаш бошад, аки вайша ман намедонам чӣ хел телефонай, барои ки дар ин нарх ёфта намешавад. Ҳаст телефонҳои айфон худтон медонед ки айфони оригинал чӣ хел мешавад, айфони фаршиу чӣ хел мешавад, айфони восстановление чӣ хел мешавад, барои ки дар YouTube пура хеле информатсия. Ман намедонам ки вай безе вай ба нархи худаш арзанда. Ва телефоне ки мисол мо шумо пешниҳод мекунем, телефони беу масалан нав, масалан бигем як кас камера хелаги истифода бурдагай, нав будагай, просто ози уже вай фруктас може 16 гирифта, 17 гирифта може да. И беу ай 100%. Барои чи батарейкаш ай 86, 85, ай 90 поён ай, барои ки бародарои азиз батареяш иваз шудаги нест. Ман метавонам ки батареяш иваз шудаги, батарейкаш ози иваз кунем, бигирем 100 душ бикунем. Лекин уже алакай и батареяш иваз кардаги меша, ишон ба инобат бигирем. Ба кадом мисол батареяш поён ай, мақсад ҳамин, барои ки батареяро ҳоли иваз накардаем. И вақте ки шумо харидем мақултон неша батарейкаш, метавонед ки иваз кунед 3-4 рубл да, даже дар корпуша контактам метинтон, метавонед ки бемалол барен иваз кунед, батареяша бигиред. Саломат бошед. Мақсад чӣ гуфтани гап ки телефонҳо беуанд, беуи восстановление нестанд, беуи мисол ремонт хурдагӣ нестанд. Просто як даст истифода кардагай, мақул шудаги нест, гуфтам яка телефони нав гирифтагай, иша мисол дар продажа мондагай. Агар шумо дам хе телефонҳои беу, айфон дар кор боша, метавонед ки ба магазини Realphone муроҷиат кунед. Рақамҳо дар рӯи экран, метавонед ки ба операторҳо занг занед ва ай нархи наво, ай памяти батарейкашон ҳама информатсияшона пурсон шавед. Адреси мо омадани бошед, адреси мо дар шаҳри Москва, метро Бутырская, торговый центр Зеленый ва магазини Realphone. Ногуфта намонад, мо дар ҷа авиакас ҳам дорем, метавонед ки номери авиакасро мемонед, любой сам билет ҳаста, метавонед ки занг занед ва нарх навои билетҳои Тоҷикистон, Ӯзбекистон, кадом страна боша пурсон шавед.